Салом алейкум, бародаро. Модкабки, тулан гибриди, тухмкун. Пуштиш пур кардагӣ тайёр. Ина нарш. Модаи бақова, поча баланди дарози хушрӯ. Фурӯшия ина кадомеда дар кор боша. Рақамҳои телефону мемону даҳличка нависа. Ина тухмош. Бовар накунӣ назар. Ина марҳама тухмош. Кадомеда лозимай марҳамат. Мода пуш пиркардагӣ тайёра. Тухкесай арӯз пас. Дами хоҳишмандай марҳамат ина. Бениҳоят модаи буз бале поча дарози хушрӯ.